ҳама рӯза аз хона ба боғча ва аз боғча ба коргоҳ омаданам 30 дақиқа вақт мегузарад. дар ин вақт имрӯз ман 17 сагҳои дайду ро ки дар шаҳр озодона мегузаштанд шуморидам ва бар замми ин ҳангоми ворид шудан ба Кӯдагистон модару ду кӯдакашро сагҳои гурӯҳӣ ногаҳон ҳамла карданд. агар 2-3 нафари дигар ба ин модару кӯдаконаш кӯмак намекарданд, эҳтимолияти осеб расонидани сагҳо ба ин зан буд. бар замми ин имрӯзҳо сагҳои дайду на танҳо дар минтақаҳои шаҳри Хуҷанд, балки дар маркази шаҳр низ ба чашм мерасад. Нурулло Ҳусейнов аз маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ вилояти Суғ мегӯяд, ки сагҳои дайду имрӯз муаммо аст, зеро ҳоло фасли сармо мебошад ва сагҳо дар ҷустуҷӯи ғизо ба шаҳр фаромадаанд. Одатан ҳар сол дар фасли зимистон шумораи сагҳои дайду дар шаҳр зиёд мешавад. назорати ин сагҳои гурӯҳӣ танзимнашаванда аст. яке аз сабабҳои газидани саг ин он мебошад, ки мани худатон медонитон ҳозир дар вақти зимистон сагҳои дайду хеле зиёданд. ҳамин сагҳои дайду зери назорат гирифтан вақъҳои хеле мушкил. барои ҳамин аз ин сагҳо одамҳо осеб мебинанд. ин масъаларо мо моҳи октябри соли 2018 дар комиссияи фавқулоддаи вилоят дида баромада шахсҳои мутасадди ҳамашон вобаста карда шуданд. дар соли 2019 бошад ҳамин он қаророе ки дар ин комиссияи фавқулодда қабул карда шуда буд, ҳамаш зери назорат буд. ҳама сохторҳое ки ба ин вобаста буданд, ҳар як сохтор кори худашро ба анҷом расонид. нигоҳ накарда ба ин ҳоло ҳам саггазӣ дида мешавад. давоми як соли охир 3714 нафар сокинони вилояти Суғдро саг газидааст, ки ин нисбат ба соли 2018 бештар аст. аз ин шумора 220 нафар шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд мебошанд, ки зери ҳамлаи сагҳои дайду мондаанд. барои пешгирӣ онҳо ба корхонаи воҳиди давлатии хизматрасонии нақлиёти санитарӣ муроҷиат карданд. дар натиҷа 717 адад сагҳои бесоҳиб қир карда шуда ба ямаи бекир, ки дар партогоҳи умумии Хуҷанд мавҷуд аст, дафн карда шуд. дар корхона айни замон барои қиркунӣ, қир ва маҳв кардани сагҳои дайдуи бесоҳиб гурӯҳи корӣ таъсис карда шудааст, ки ҳар ҳафта 3 маротиба, яъне рӯзҳои душанбе, чоршанбе ва рӯзи ҷумъа ба иҷроиши кор мебароянд. дар соли 2019 аз тарафи бригадаи махсуси гурӯҳи корӣ ҳамагӣ 717 адад сагҳои бесоҳибу дайду қир ва безарар гардонида шудаанд. гурӯҳи кории ташкилшуда барои қир кардани сагҳо аз 3 нафар иборат буда, онҳо бо иҷозатномаи махсуси шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд фаъолиятро ба роҳ мондаанд. ин гурӯҳ ҳангоми шаб шурӯъ аз соати 20 то 24 барои қир кардани сагҳо ба кӯчаҳои Хуҷанд мебароянд. давоми 3-4 соати рейд то 5 саги дайдуро нобуд мекунанд. қабули муроҷиат шаҳрвандон барои қир кардани сагҳо нисбат ба солҳои гузашта хеле камтар шудааст ва хизматрасониро дар ҳангоми қабул кардани муроҷиат амалӣ мегардонад. барои қабули муроҷиат шаҳрвандон дар коргоҳ номери боварии корхона мавҷуд аст, ки рақами номераш 40571 мебошад. бино ба таҳлили мутахассисон, давоми соли 2019 4739 нафар сокинон аз захми дандонҳои сагу гурба, хару аспу гов ва хояндаҳо осеб диданд, ки бештари онро сагҳо ташкил медиҳад. мутахассисон мегӯянд, ки ҳар шахси осеб дида бояд аз назорати духтур гузашта аз сӯзандоруҳои махсус истифода кунанд. дар акси ҳол, агар ҳайвони газида бемории ҳорӣ дошта бошад, ҷабрдидаро низ бемории вазнин ва ҳатто марговар таҳдид мекунад. бинобар ин илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ аст. мушкилоти имрӯза рӯшан аст: ё сагҳои дайду қир карда шавад, ё барои нигоҳдошти онҳо шароит бояд сохт. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.